дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. байни Тоҷикистон ва Бонки сармоягузории Аврупо санади ҳамкорӣ дар соҳаи нақлиёт ба имзо расид. ҳамкории минтақаҳои Тоҷикистон ва вилояти Калинингради Русия баррасӣ гардид. аз саргирии парвозҳои Somon Air дар хатсайри Душанбе-Красноярск Душанбе, оғози кишти пахта дар ноҳияи Ҷаббу Расулов, шикасти наврасони тоҷик дар ҷоми Осиё аз Кореяи Шимолӣ. ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки сармоягузории Аврупо барои маблағгузории лоиҳаҳо дар соҳаи нақлиёт ёддошти тафоҳум ба имзо расониданд. Хабар медиҳад Амид Ховар. Лоиҳаи санад тибқи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи ташаббуси дарвозаи глобалӣ таҳия гардидааст. Он ба рушди робитаҳои устувори алоқаи нақлиётӣ байни кишварҳои Осиёи марказӣ ва Аврупо аз ҷумла тавассути навсозии инфрасохтор ва баландбардоштани сатҳи дастрасӣ ба хизматрасонии нақлиётӣ нигаронида шудааст. мутобиқи санади имзошуда барои маблағгузории лоиҳаҳое ки барои ноил шудан ба ҳадафҳои алоқаи устувори нақлиётӣ байни Осиёи марказӣ ва Аврупо мусоидат менамоянд, Бонки сармоягузории Аврупо ба ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути Вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ 110 миллион евро ҷудо мекунад. сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода ба вилояти Калинингради Федератсияи Русия сафар кард. чуноне Амид Ховар аз сафорати Тоҷикистон дар Москав хабар доданд, дар доираи сафар роҳбари намояндагии дипломатии Тоҷикистон бо губернатори вилояти Калининград Алексей Беспрозванних мулоқот намуд. ҷонибҳо оид ба ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкорӣ байни минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Калининград дар соҳаҳои иқтисод, савдо, саноат, маориф, фарҳанг, муҳоҷирати меҳнатӣ ва сайёҳӣ табодули афкор намуданд. дар зимни ҷонибҳо пиромони имконияти бастани созишномаҳо байни минтақаҳои Тоҷикистон ва вилояти Калининград ибрози назар намуданд. ширкати ҳавопаймоии Somon Air иҷрои парвозҳои мунтазамро дар хатсайри Душанбе-Красноярск Душанбе аз сар мегирад. дар ин бора дафтари матбуоти ширкати ҳавопаймоии Somon Air хабар додааст. ба иттилои манбаъ, парвозҳо дар ин масир шурӯъ аз 14 апрели соли ҷорӣ ҳар ҳафта рӯзҳои душанбе сурат мегиранд. парвозҳо дар ин масир тариқи ҳавопаймоҳои Boeing 737-800 ва Boeing 737-900 амалӣ гардида, вақти парвоз аз Душанбе соати 13:30 дақиқа, аз Красноярск соати 20:50 дақиқа бо вақти маҳаллӣ муқаррар шудааст. давомнокии парвоз аз Душанбе ба Красноярск 3 соату 45 дақиқа, дар самти баргашт 4 соатро ташкил медиҳад, қайд кардааст ширкати Somon Air. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни сафари корӣ ба ноҳияи Ҷаббу Расулов дар маросими оғози кишти пахта дар хоҷагии деҳқонии Мӯминбобои ҷамоати деҳотӣ Гулхона ширкат варзид. зимни суҳбат бо кишоварзон раиси вилоят барои самаранок истифода бурдани ҳарваҷаб замин, татбиқи усулҳои муосири кишоварзӣ ва баландбардоштани ҳосилнокӣ, таъмини иҷрои нақшаи истеҳсолӣ супоришҳо дод. таъкид гардид ки пахтакорӣ на танҳо ба таъмини соҳаи саноати кишвар бо ашёи хом мусоидат мекунад, балки барои таъмини аҳолӣ бо ҷойи кор ва истеҳсоли маҳсулоти тайёр нақши калидӣ мебозад. тими миллии наврасони то 17-солаи Тоҷикистон дар даври дуюми марҳилаи гурӯҳии мусобиқаи ҷоми Осиё 2025 аз мунтахаби Кореяи Шимолӣ шикаст хӯрд. ин рақобат санаи 8 апрел дар шаҳри Ҷиддаи Арабистони Саудӣ баргузор гардида, бо натиҷаи 3-0 ба нафъи кореёиҳо хотима ёфт. дар ҳоли ҳозир наврасони тоҷик дар ҷадвали гурӯҳи Д дар ҷои дуюм қарор доранд. Кореяи Шимолӣ баъди ғалабаи имрӯза соҳиби 4 имтиёз шуда дар садри ҷадвали гурӯҳ мавқеъ гирифт. бояд гуфт ки тими милли то 17-солаҳои Тоҷикистон бо вуҷуди шикаст аз Кореяи Шимолӣ ҳанӯз ҳам имкони баромадан аз гурӯҳ ва роҳхат ба ҷоми ҷаҳон миёни наврасонро дорад. вале барои ин дастаро лозим аст ки дар бозии охирини марҳилаи гурӯҳӣ ки муқобили мунтахаби Эрон санаи 11 апрел баргузор мегардад, пирӯз шавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.